шоҳмод мактаби беҳтарини фикрронии мантиқии пайдарпай мебошад. шоҳмод фикррониро мунтазам намуда диққатро тарбия мекунад, хотираро мустаҳкам ва онро инкишоф медиҳад. салом тамошобинони азиз, чун ҳамешагӣ дар ҳамин вақти соат манзури шумост барномаи навбатии Фарзин. мавзӯи дарси имрӯзаи мо мод мондани шоҳи танҳо бо Фарзин. дар оғози бозӣ муҳориба бештар ба мағлубияти шоҳи танҳо оварда мерасонад. дар ин ҳолат ҳеҷ як муҳра, ҳатто муҳраи Фарзин наметавонад ба шоҳи ҳариф мустақилона мод гузорад. бинобар ин зарурати ҳаракати ду ё якчанд муҳра ба вуҷуд меояд. яъне бачаҳои азиз, мо наметавонем дар бозӣ танҳо бо муҳраи Фарзин ба шоҳи ҳариф мод гузорем. яъне ба мо зарурат ба миён меояд ки бо муҳраи шоҳ дар охири бозӣ метавонем ба муҳраи шоҳи ҳариф ҳамла карда мод гузорем. яъне мо наметавонем танҳо бо муҳраи Фарзин ё муҳраи рух наметавонем ба шоҳи ҳариф мустақилона мод гузорем. яъне бо ёрии ягон муҳра, яъне бо ёрии муҳраи шоҳ ё муҳраи рух ё муҳраи асб ва ё фил. айни ҳол мо муҳраҳоро аз тахтаи шоҳмод мегирем. дар тахтаи шоҳмод танҳо муҳраи шоҳ ва Фарзинро мегузорему халос. бачаҳои азиз, айни ҳол бо шумо дар якҷоягӣ як ҳолатеро дида мебароем. шоҳи сафедҳоро гирифта ба хонаи C6 мегузорем. Фарзинро бошад ба майдони D8 мегузорем. шоҳи сиёҳҳоро бошад ба майдони E6 мегузорем. дӯстиякони азиз, айни ҳол чӣ тавре ки шумо дида истодаед, бо шумо як ҳолатро дида мебароем. аз ин ҳолат истифода карда дарси имрӯзаро муфассалтар ба шумо мефаҳмонам. чӣ тавре ки шумо дида истодаед, шоҳи сафедҳо дар майдони C6 қарор дорад. Фарзин бошад дар майдони D8. айни ҳол бачаҳои азиз, бояд мо ҳар чӣ зудтар ҳаракат кунем, яъне бо муҳраи Фарзин шоҳи ҳарифро аз маркази майдон дур созем. яъне чӣ тавр бачаҳои азиз? мо шоҳи дар ин ҷо ягона гашти дуруст ин муҳраи Фарзинро гирифта ба майдони D5 мегузорем. мо сараввал бо муҳраи Фарзин ҳарчӣ кӯшиш мекунем ки муҳраи яъне шоҳи ҳарифро аз маркази майдон гашти онро кам кунем. яъне аз маркази майдон шоҳи ҳарифро дур месозем. чӣ тавре ки шумо дида истодаед, аз майдони D5 бо Фарзин мо ҳуҷум карда истодаем ба шоҳе ки дар майдони E6 қарор дорад. яъне бачаҳои азиз, дар гашти ҷавобӣ бояд муҳраи ҳариф яъне шоҳи ҳариф ба майдоне ҳаракат кунад ки он майдон таҳти ҳамлаи мо қарор надошта бошад. яъне дар ин ҷо метавонад ба майдони E7 ва F6 ҳаракат кунад. бояд мо бо муҳраи Фарзин яъне гашти муҳраи шоҳро ҳар чӣ қадар тавонем камтар созем. яъне мақсади асосии мо муҳраи шоҳро гирифта ба кунҷи тахта овардан аст. яъне аз кунҷи тахта мо метавонем ҳар чӣ осонтар ба муҳраи ҳариф мод гузорем. яъне дар ин ҷо мо муҳраи Фарзинро гирифта ба майдони E4 ҳаракат мекунем. аз майдони E4 бачаҳои азиз, мо гаштҳои муҳраи ҳариф яъне муҳраи шоҳро кам кардем. он наметавонад ба тарзи вертикалӣ яъне ба вертикали E ҳаракат кунад. яъне бачаҳои азиз, муҳраи шоҳ наметавонад ба вертикали E ҳаракат кунад. дар ин ҷо метавонад ҳаракат кунад ба майдони G5, ба майдони G7, ба майдони F7. агар бачаҳои азиз шоҳи ҳариф ба майдони F7 ва G7 ҳаракат кунад, дар ин ҷо гаштҳои муҳраи ҳарифро мо метавонем тезтар кам кунем. яъне бачаҳои азиз, Фарзини худро гирифта ба майдони E6 мегузорем ва гашти муҳраҳои ҳарифро кам месозем. аз ҳамин сабаб ба ҳардуи ин майдонҳо ҳаракат намекунад.
муҳраи шоҳро гирифта ба майдони Ж5 мегузорем. чӣ тавре ки шумо дида истодаед, бачаҳои азиз, мо ҳар чӣ қадар кӯшиш карда истодаем ки гашти муҳраи ҳарифро кам созем. яъне дар ин ҷо бо фарзини худ гирифта ба майдони F3 мегузорем. аз майдони F3 мо таҳти назорат гирифтаем. яъне бачаҳои азиз, фарзине ки дар майдони F3 қарор дорад таҳти ҳимоя гирифтааст. горизонтали сеюм ва вертикали F-ро таҳти ҳимояи худ гирифтааст ки муҳраи ҳариф наметавонад ба ин майдонҳо ҳаракат кунад. айни ҳол дар ин ҷо гашти сиёҳо мебошад. муҳраи сиёҳо агар шоҳи ҳариф ба майдони H4 ҳаракат кунад, дар ин ҷо пас мо метавонем фарзини худро гирифта ба майдони Ж2 гузорем. яъне бачаҳои азиз, чӣ тавре ки шумо дида истодаед, мо ба мақсади худ расида истодаем. яъне шоҳи ҳарифро ба кунҷи тахта оварда истодаем. агар бачаҳои азиз муҳраи шоҳ ба майдони Ж6 ҳаракат кунад, пас дар ин ҳолат мо бо муҳраи фарзин ба майдони F4 ҳаракат мекунем. аз сабабе ки мехоҳем намегузорем ки муҳраи ҳариф ба горизонтали панҷум ҳаракат кунад. мо айни ҳол чӣ тавре ки шумо дида истодаед, горизонтали панҷум ва вертикали F-ро таҳти ҳимояи худ гирифта истодаем. яъне наметавонад муҳраи ҳариф, шоҳи ҳариф ба ин майдонҳо ҳаракат кунад. дар ин ҳолат гашти сиёҳо аст. муҳраи сиёҳ агар бачаҳои азиз ба майдони H5 ҳаракат кунад, дар ин ҳолат мо фарзинро гирифта ба майдони Ж3 мегузорем. агар бачаҳои азиз муҳраи шоҳ ба майдони Ж7 ҳаракат кунад, мо фарзинро гирифта ба майдони F5 мегузорем. чӣ тавре ки шумо дида истодаед, мо бо муҳраи шоҳ айни ҳол гашт накарда истодаем. аз сабабе ки мақсади асосии мо сараввал муҳраи шоҳро ба кунҷи тахта бурдан, баъд бо ёрии муҳраи шоҳ метавонем шоҳи ҳарифро мод гузорем. чӣ тавре ки бачаҳои азиз қаблан қайд карда гузаштем, мо наметавонем танҳо бо муҳраи фарзин мод гузошта. метавонем мод гузоштан бо муҳраи фарзин бо ёрии ягон муҳра, яъне бо муҳраи шоҳ ё бо муҳраи рух. бачаҳои азиз, дар ин ҷо гашти сиёҳо аст. сиёҳо дар ин ҷо ба майдони бо шоҳ ба майдони H8 ҳаракат мекунанд. яъне онҳо ҳаракате мекунанд ки ба мо дом мегузоранд. яъне чӣ тавр? дар ин ҷо бояд ҳар як бозингар, ҳар як нафаре ки ҳаракат мекунад, пеш аз ҳаракат кардан бояд аниқтар, бояд хубтар фикр кунаду баъд он гаштро ҳаракат кунад. яъне бачаҳои азиз, мо наметавонем дар ин ҷо бо муҳраи фарзин ба майдони Ж3 ҳаракат кунем. аз сабабе ки чӣ тавре қайд карда гузаштем, дар ин ҷо сиёҳо, муҳраҳои сиёҳ ба мо дом гузоштанд. агар мо бо фарзин ба майдони Ж6 ҳаракат кунем, дар ин ҷо чӣ тавре ки шумо дида истодаед, под ба вуҷуд омад. яъне бачаҳои азиз, дар ин ҷо бозӣ ба мусовӣ ба анҷом мерасад. чӣ тавре ки дида истодаед, муҳраи шоҳ дигар ҳаракат карда наметавонад, яъне наметавонад ба майдони Ж7, Ж8 ва H7 ҳаракат кунад. аз сабабе ки ҳар сеи ин майдонҳо таҳти ҳимояи муҳраи фарзин қарор дорад. аз ҳамин сабаб бояд мо хуб фикр кунем, баъд ҳаракат кунем. яъне дар ин ҷо мо фарзинро гирифта ба майдони D7 мегузорем. бачаҳои азиз, то ҳол мо тариқи вертикалӣ, яъне тариқи ҳамин ҳарфҳо ҳаракат кардему майдонҳои шоҳро, хонаҳое ки шоҳ ҳаракат мекард, кам кардем. ҳозир бошад чӣ тавре ки шумо дида истодаед, тариқи горизонталӣ, яъне дар горизонтали ҳафтум фарзини мо қарор дорад. намегузорад ки муҳраи ҳариф, яъне шоҳи ҳариф ба горизонтали ҳафтум ҳаракат кунад. аз сабабе ки муҳраи фарзини мо горизонтали ҳафтумро таҳти ҳимояи худ гирифтааст. бачаҳои азиз, чӣ тавре ки шумо дида истодаед, шоҳ танҳо метавонад ба горизонтали ҳаштум
ҳаракат кунаду халос. Яъне дар ин ҷо муҳраи шоҳро гирифта ба майдони Ж8 мегузорем. бачаҳои азиз, мақсади асосии мо шоҳро ба кунҷи тахта овардан буд ва мо шоҳро ба кунҷи тахта овардем. акнун бошад мо бояд бо муҳраи шоҳ ҳаракат кунем. яъне наметавонем бо муҳраи фарзин мод гузорем. метавонем бо муҳраи фарзин мод гузоштан, лек бо ёрии муҳраи шоҳ. агар дар ин ҷо муҳраи шоҳ набошад, мо наметавонем мод гузоштан. аз ҳамин сабаб шоҳро гирифта ба майдони D6 ҳаракат мекунем. агар бачаҳои азиз шоҳи сиёҳо ба майдони F8 ё H8 ба кадоме аз ин майдонҳо агар гашт кунад, ба мо аҳамияте надорад. яъне мегириму фарзин шоҳро ба майдони F8 мегузорем. дар ин ҷо бачаҳои азиз мо кори худро идома медиҳем, яъне бо муҳраи шоҳ ҳаракат мекунем. айни ҳол муҳраи шоҳ ба майдони Е8 ҳаракат карда наметавонад, аз сабабе ки майдони Е8 таҳти ҳимояи фарзин қарор дорад. аз ҳамин сабаб шоҳ ба майдони Ж8 ҳаракат мекунад. мо шоҳи худро гирифта ба майдони F6 мегузорем. агар бачаҳои азиз муҳраи шоҳ ба майдони H8 ҳаракат кунад, мо дар ин ҷо фарзини худро гирифта ба майдони Ж7 мегузорем. чӣ тавре ки шумо дида истодаед, дар ин ҷо мо ба шоҳи ҳариф мод гузоштем. яъне дар ин бозӣ мо ғолиб омадем ва ба мақсади худ расидем. мақсади асосии мо, яъне шоҳи ҳарифро дар яке аз кунҷҳо мод гузоштан аст. чӣ тавре ки дар ин ҷо дидед, мо ба шоҳи ҳариф мод гузоштем. агар бачаҳои азиз дар ин ҷо шоҳи ҳариф ба майдони F8 ҳаракат кунад, яъне мо фарзинро гирифта ба майдони F7 мегузорем. дар ин ҷо чӣ тавре ки шумо дида истодаед, мод ба вуҷуд омад. яъне наметавонад муҳраи моро зада гирад, аз сабабе ки фарзин таҳти ҳимояи муҳраи шоҳ қарор дорад. чӣ тавре ки дӯстурякони азиз шумо дидед, мо бо муҳраи фарзин мод гузоштем, лек бо ёрии муҳраи шоҳ. тамошобинони азиз, ёдовар мешавем барномаи фарзин аст аз телевизиони Баҳористон манзури шумо. мехоҳем айни ҳол бо бачаҳо мавзӯи имрӯзаро давом диҳем. тамошобинони азиз, дар тахтаи ҳар яке аз бачаҳо мо яктоги ҳолатеро гузоштаем ки бо фарзин, яъне бо ёрии муҳраи шоҳ чӣ тавр мо мод гузорем. айни ҳол бо Наргиз дида мебароем ки чӣ тавр муҳраи фарзин бо ёрии муҳраи шоҳ мод мегузорад. Наргиз ба мо мефаҳмонад ин ҳолатро. дар ин ҳолате ки мо дида истодаем, мо бояд ба шоҳи ҳариф яъне сиёҳо мод гузорем. албатта мо бо фарзини худ метавонем гаштҳои зиёдаро иҷро намоем, аммо аз ҳама гашти қулайтар ки моро ба ғолибият бурда мерасонад, ин гашт ба майдони H7 мебошад, чунки мо ҳаракатҳои шоҳи ҳарифро дар ин ҷо камтар мекунем ва бо ёрии шоҳи худ ҳаракат карда ба шоҳи ҳариф мод мегузорем. офарин Наргиз. чӣ тавре ки бачаҳои азиз Наргиз қайд карда гузаштанд, ҳаракате ки фарзин, яъне ба майдони H7 гузоштем, ин ҳаракат моро ҳарчи зудтар ба ғолибияти ин бозӣ оварда мерасонад. офарин Наргиз. акнун мегузарем ҳолати дигарро. ҳолати дигарро бачаҳои азиз бо Меҳрдод дида мебароем. Меҳрдод ба мо мегӯяд ки дар ин ҷо кадом гашти қулайтар аст. дар ин ҷо мо муҳраи фарзинро ба хоначаи H6 мебиёрем ва ба воситаи гаризанталӣ роҳи шоҳро боз камтар мекунем ва дар оянда онро ба кунҷ бурда бо воситаи шоҳу фарзин мод меонем. офарин Меҳрдод. яъне дар ин ҷо фарзинро ба майдони H6 мегузорем. чӣ тавре ки бачаҳои азиз шумо дида истодаед, Меҳрдод қайд карда гузаштанд, мо ба таври гаризанталӣ, яъне гаризантали шашумро ҳамаи майдонҳоро гирифтем, таҳти ҳимояи худ гирифтем. шоҳи ҳариф наметавонад ба ин майдонҳо ҳаракат кунад.
ва оҳиста оҳиста дар гаштҳои минбада бо шоҳи худ омада шоҳи ҳарифро дар кунҷи тахта мод мегузорем. офарин меҳрдод. акнун ҳолати дигарро бачаҳои азиз бо бежан дида мебароем. бежан ба мо мегӯяд ки дар ин ҳолат фарзинро ба кадом майдон гузоштан лозим аст? дар ин ҳолат метавонем бо тарзи горизонталӣ гашти ҳарифро камтар намоем. боз мо метавонем бо тарзи вертикалӣ фарзинро ба хоначаи е6 гузошта вертикалӣ еро аз худ кунем. мо метавонем дар ин ҳолат фарзинро ба хоначаи d2 гузорем ва мо вертикали d-ро аз худ мекунем ва шоҳ намемонем ки аз вертикали d гузарад. баъд мо оҳиста оҳиста бо шоҳи худ ҳаракат карда шоҳро бо фарзин дар кунҷи тахта мод гузошта метавонем. чӣ тавре ки бачаҳои азиз шумо дида истодаед, дар тахтае ки бежан қарор дорад, дар ин ҷо мо метавонем ҳам бо тарзи горизонталӣ ҳам бо тарзи вертикалӣ гашти муҳраи ҳарифро яъне гашти муҳраи шоҳро кам созем. мо фарзинро гирифта ба майдони d2 мегузорем. аз майдони d2 мо таҳти ҳимоя мегирем хонае ки фарзин қарор дорад, яъне вертикали d-ро таҳти назорати худ мегирем ва намемонем шоҳи ҳариф ба ин вертикал ҳаракат кунад, яъне муҳраи ҳариф наметавонад шоҳи ҳариф ба майдони d ҳаракат кунад. баъд оҳиста оҳиста бо муҳраи шоҳ ҳаракат карда муҳраи ҳарифро яъне шоҳи ҳарифро дар кунҷи тахта мод мегузорем. дӯстроякони азиз, акнун ҳолати дигарро бо шаҳодат дида мебароем. дар тахтае ки шаҳодат қарор дорад, фарзин ва шоҳ истодааст. айни ҳол бо шаҳодат ин ҳолатро дида мебароем ки чӣ тавр муҳраи шоҳи ҳарифро яъне ҳаракати шоҳи ҳарифро бояд ки бо муҳраи фарзин мо кам кунем. марҳамат, шаҳодат ба мо мегӯяд ки дар ин ҷо кадом гашт ба мо қулайтар аст? мо метавонем бо фарзин бо ду гашти қулай гаштҳои шоҳи ҳарифро кам кунем. яъне мо метавонем фарзинро ба хоначаи b7 рафт бурда гаштҳои шоҳи ҳарифро кам кунем. боз мо метавонем фарзинро ба майдони g7 бурда гаштҳои шоҳи ҳарифро кам кунем ва боз мо метавонем бо шоҳ ҳаракат карда рафта ба шоҳи ҳариф мод гузорем. офарин шаҳодат, яъне дӯстроякони азиз, чӣ тавре ки шаҳодат қайд карда гузашт, мо метавонем бо ду тарз, яъне фарзинро гирифта ба майдони g7 фарзинро гирифта ба майдони b7 гузошта ҳаракати муҳраи шоҳро кам мекунем ва баъд аз ин бо муҳраи шоҳ ҳаракат карда муҳраи ҳарифро мод мегузорем. айни ҳол ҳолати дигарро бо сайёра дида мебароем, яъне бачаҳои азиз чӣ тавр ҳаракати муҳраи шоҳро мо камтар мекунем. марҳамат, сайёра ба мо мегӯяд ки дар ин ҷо кадом гашти қулай мебошад. дар тахтае ки мо дида истодаем, мо фарзини сафедро гирифта ба хоначаи е2 мегузорем. шоҳи сиёҳо наметавонад ки ба хоначаи е4 е5 е6 ҳаракат кунад, барое ки фарзин таҳти ҳимоя гирифта аст. мо бо тарзи вертикалӣ гашти муҳраи шоҳро кам месозем. баъд дар оянда мо шоҳро ба тахта гузошта ва дар он ҷо мод мегузорем. дӯстроякони азиз, чӣ тавре ки сайёра қайд карда гузашт, яъне оҳиста оҳиста, яъне бо тарзи вертикалӣ гашти муҳраҳои шоҳро кам сохта ба яке аз кунҷи тахта бурда бо ёрии муҳраи шоҳ мод мегузорем. акнун ҳолати дигарро бо оиша дида мебароем. чӣ тавре ки бачаҳои азиз шумо дида истодаед, мо дар назди тахтаи оиша қарор дорем. акнун оиша ба мо мегӯяд ки дар ин ҷо кадом ҳаракатро мо иҷро кунем ки он ҳаракат ба фоидаи мо аст. марҳамат, оиша ба мо гап мезанад.
ما حاضر فرزین سفید ها را گرفته به خانه‌چه B5 میگذاریم و ما گریزانتلی 5 را تحت حمایه فرزین میگیریم و ما در آینده شاه را به کنج تخته میبریم و با یاری شاه خودمون به شاه هری مات میگذاریم. офарин оиша дӯстроякони азиз, акнун ҳолати охиронро бо Гулнора дида мебароем. гулнора ба мо мегӯяд ки дар ин ҷо фарзинро ба кадом майдон гузорем ки ҳаракати муҳраи ҳарифро кам мекунем. марҳамат, Гулнора. ما در اینجا مهره فرزین رو گرفته به خونچه D6 میگذاریم و حرکت گشت شاه رو کمتر میسازیم. офарин Гулнора. яъне дӯстроякони азиз, чӣ тавре ки Гулнора қайд карданд, фарзинро гирифта ба майдони D6 мегузорем. яъне дар ин ҷо чӣ тавре ки шумо дида истодаед, муҳраҳои гашти муҳраи ҳариф камтар шуд. яъне дар оянда мо бо муҳраи шоҳ ҳаракат карда муҳраи ҳарифро мод мегузорем. бинандагони азиз, чӣ тавре ки аз дарсҳои гузашта шумо ёдовар ҳастед, ҳамаи бачаҳои мо метавонанд озодона ба бозии шоҳмод машғул шаванд. дар охири барнома мехоҳем бозии Наргиз ва Усмонро пешкаши шумо намоем. бачаҳои азиз, чӣ тавре ки шумо дида истодаед, Наргиз бо ҳамроҳи Усмон аз рӯи намуди барқвор бозӣ карда истодаанд. яъне ҳам Наргиз, ҳам Усмон дорои 3 дақиқагӣ мебошанд. дар ҳар як гаште ки онҳо иҷро мекунанд 2 сониягӣ илова карда мешавад. бозии шоҳмод аз рӯи 3 намуд гузаронида мешавад. аз рӯи намуди маъмулӣ ба ҳар як бозингар 1 соату 30 дақиқа дода мешавад. ва боз аз рӯи намуди шоҳмоти тезбозикунанда, яъне шоҳмоти тезбозикунанда гуфта ба ҳар як бозингар 10 дақиқагӣ дода мешавад. дар ҳар як 10 дақиқа бачаҳое ки бозӣ мекунанд, дар ҳар як гашти онҳо 10 сонияи дигар илова карда мешавад. айни ҳол ҳардуи инҳо аз рӯи намуди барқвор, яъне блиц бозӣ карда истодаанд ки ба ҳар яки онҳо, ҳар як гаште ки онҳо ҳаракат мекунанд 2 сониягӣ илова карда мешавад. айни ҳол Усмон фили худро ба майдони C6 гузошт ва мехоҳад ки пиёдае ки дар майдони Е4 қарор дорад, онро ҳимоя карда истодааст. намехоҳад ки Наргиз пиёдаро зада гирад. чӣ тавре ки шумо дида истодаед, айни ҳол аз майдони F5 ҳуҷум карда истода буд ба филе ки дар майдони Е7 истода буд. Усмон филро ба майдони F8 ҳаракат кард ва фили худро аз ҳуҷуми Наргиз ҳимоя кард. ҳар як гаште ки шумо мекунед, ҳар як ҳаракате ки шумо мекунед, тамошобинони азиз, бозингарони азиз, бояд пеш аз ҳар як гаште ки мо иҷро мекунем, бояд хуб аввал фикр кунем, хуб аввал андеша кунем, баъд он гаштро иҷро кунем. чӣ тавре ки шумо дида истодаед, бозӣ бо ҷӯшу хуруҷ идома ёфта истодааст. дар ин ҷо бартарӣ ба фоидаи Наргиз аст. айни ҳол Наргиз як пиёда аз ҳарифаш зиёд мебошад. чӣ тавре ки шумо дида истодаед, бозӣ то рафт ба охир расида истодааст, яъне муҳраҳоро онҳо алиш карданд, дар тахта муҳра кам мондааст.
чӣ тавре ки дида истодаем, Наргиз аз ҳарифаш, яъне аз Усмон 2 пиёда зиёд мебошад. бинандагони азиз, чӣ тавре қайд карда гузаштем, Наргиз бо Усмон яъне аз рӯи намуди шоҳмоти барқвор бозӣ карда истодаанд. шоҳмоти барқвор, бачаҳои азиз, ба худ нозукиҳо дорад. яъне агар ки дар ин ҷо чӣ тавре ки шумо дидед, Усмон гашти ғайриимкон кард. яъне агар бачаҳои азиз як бори дигар Усмон ҳамин хел ҳаракатро иҷро кунад, пас метавонад довар ба ӯ ҳақ дорад мағлубият эълон кунад. давом медиҳем. бинандагони азиз, чӣ тавре ки шумо дида истодаед, сараввал яъне дар оғози бозӣ ба фоидаи Наргиз буд, яъне Наргиз бартарӣ дошт. ва чӣ тавре ки ин бозӣ аст, чӣ тавре ки мо бо шумо дидем, дар ин ҷо Усмон ғолиби ин бозӣ баромад. албатта ки бозӣ аст, вале бозӣ бояд ғолиби худро дошта бошад. бо ҳамин барномаи имрӯзаи мо ба итмом мерасад. хайр тамошобинони азиз, то барномаҳои оянда бо шабакаи мо бимонед.